салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Салом алейкум ака. Нархҳои мотоблокро як бор ҷа мезанем. Мотоблок майда модель 173 7 лошадини сила, нарх 6900 сомонӣ. Комплект фрезер дорад, ҷӯякашак. 1 сол кафолат акаҷон. 1 сол кафолат дорад. Ишам ҳамун шуда? Ишам ҳамун намуд. 173 фирмаи Зубр, 7 қувваи асп, фрезер, ҷӯякашак, фрезерҳош 32 донага 6900 сомонӣ. Мотоблок Зубр 8 қувваи асп, комплект фрезер, ҷӯякашак, плуг, 1 сол кафолат, нарх 10000 сомонӣ. Комплект фрезер, ҷӯякашак, плуг, акушник. Ишам 8 лошадини сила, ҳардуш як чиз. Боҷа калонҳош аст. 12 лошадини сила ҳастай. Фрезер, ҷӯякашак, плуг, инам комплектш. Нархуш 12000 сомонӣ. Модель 192F. Сифати хуби хуб. Борҳои Россия мерафтаи борҳо. Ана иш 173 калитка дизавадид мешавад. Фрезер, ҷӯякашак. Нарх 7800 сомонӣ. Калитка дизавадид мешавад. Старсто. Инеша. Мотоблок модель 192F. Фрезер, ҷӯякашак, плуг комплектда. 1 сол гарантия. Мотор, коробка, редуктор. Нарх 12000 сомонӣ. Мотоблок майдаш 7 лошадини сила модель 173. Фрезер, ҷӯякашак, комплект, 1 сол кафолат нишам. Нарх 6800 сомонӣ. Мотоблок 10 лошадини сила модель 188F. Комплект фрезер, ҷӯякашак, плуг, се чиз дорад комплектда. 1 сол кафолат, нарх 11500 сомонӣ. Бо савдо мешавад, арзон мешаванд ҳамаш. Се чиз дорад. Производстваш Хитой, соли бароришиш 2023. Мотори бензини 7,5 қувваи асп, нарх 1200 сомон. Фирма Маслини. Мешавад ки дар мотоблокҳо соединид кунӣ, мешавад дар помпа соединид кунӣ, ремени передача Маслини айбад. 1200 сомон, крайникш резвадор, сифати хуби хуб беҳтарин. Мотор 173 Берг стартер, нарх 3500 сомонӣ. Бо арзон мешавад. Дизелни солярка дар 1 соати корӣ 500 грамм расход дорад. Ҳамаи техникода соединид карда мешавад. Помпа, движок, мотоблок, чанд намуд таҷҳизотда соединид карда мешавад. Ана иш ака? Иш 10 лошадини сила модели мотор 188. дар 1 соати корӣ 700 грамм расход дорад. Нарх 4500 сомон. Без стартер, стартердораш 5000 сомонӣ. Бо арзон мешавад. Ишам ҳамун чизе? Ин чизчам не, ин 178F. 178F стартердор, замок зажигани калитка заводид мешавад. 4300 сомонӣ. Сиёҳ. Сиёҳ и бензини 7,5 лошадини сила. И барои мотоблокҳои коробкадор, коробкада соединид мешавад. Нарх 1700 сомонӣ. Шлитсадорай. Ремени передача мешавад, шлитсадор мешавад. Шлитсадор қиматай. Ремени передача боша арзон 1200 сомон. 1700 сомонӣ. Ана иш у чиз 173 стартердор шай 4000 сомонай. 4000 сомонӣ. Дизельни двигатель.
500 грамм соати корида расход дорад. Вай 188 стартердор, нарх 5000 сомонӣ, 12 лошадини сила. Присеп, заводской присеп, сифати беҳтарин, вазнбардориаш 750 кило, барои мотоблок соединид мешавад, нарх 6500 сомонӣ. Бо арзон мешавад. жатко ҳастай чанд намуд аз 8000 сомон сар мешавад то 12000 сомон барои алафу гандуму шолию рушқаю чанд намуди алафи бошава медаравад. тамоми олотҳои запчастҳошам ҳаст, ҳама вақт дарёфт карда метавонам. моделҳои ходовоиш ҳаст ҳамаи запчаст. газонокосилка бензинови 3200 сомон бо арзон мешавад. расход топлива бензин расход дорад. дигарҳи баршда истодаи иш электрики свети, яъне ки қувваи барқ қатӣ, нарх 1500 сомонӣ бо арзон мешавад. ҷугоридонкунак аз ҳама калонтаринаш дар як соати корӣ 2 тон 3 тон 1 то 2 тонна дон мекунад. нарх 4200 сомонӣ. мотори 6.5 киловаттати. иш алафмайдакунак лентишни транспортёр дорад, худаш алафро пеш мекашад. нарх 3000 сомонӣ. мотори иншам 6.5 киловатт. алафмайдакунак шашкорчага сифати беҳтарин, нарх 2800 сомонӣ бо савдо мешавад. ишам мотори 6.5 киловатт. ҳамаи намуди асбобҳош ҳастай барои соединид кардани ҳамин техникаҳо. плуг, фрезер, ҷӯякашак, картишкачинак, даравкунак, тамоми таҷҳизотҳош ҳаст. то запчастҳои даруна беруна ҳамаи чизош ҳаст. балонош ҳамаи чизош ҳаст. акаҷон, манзилатон, номератон? рақамҳо барои тамос 907 70 70 80, 988 26 27 28, 985 87 00 84. адрес? адрес бозори кушониён, якум даромадгоҳи 1, мағозаи 453. раҳмати камака. саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.